Ассалому алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадем подписчикои азизи ма. Имрӯз хостам ки як интернет-магазине ки бениҳоят зурай духтаро бовар кунен ҳама сифатош дар дараҷаи олӣ, либосҳошон паплинои бениҳоят хушрӯ доранд. материалош чанд намуд ҳастай. духтаро муроҷиат кунен, нархош ҳамаш арзон. магазиншона маҳкам карданиян, ихали нарх дар ягон ҷо намеёвен. шумо харидорӣ кунен, духтаро ҳамихел арзона. дар ид ягон курта бояд пӯша, ҳар як ки мо бояд як чизи нав пӯшем, савоби ид барои модаромон, барои хуштоманҳо, барои худмон, апаву хоҳарҳо метонем ки харидорӣ кунем, тӯҳфа кунем. бениҳоят хуб мешава. куртаошона бинен, духтаро фасоноша бинен, бениҳоят хушрӯ, маъқули машад. ҳамаи ҳами фасонош необычнияк. мехоҳам ки шуморам харидорӣ кунен. нархшон аз ҳамаи ҷо фарқ дора, арзониша. кадоме ки нарх навора медона, даромада каналшона силкаша мемонам, закрепит мекунам, номерошона боз мемонам. канал доран, каналшонда ҳар рӯза ҳамихел навигариҳои борошона мепартоянд бо нархи арзона. ина бо мегум духтаро ки нархҳои ё бениҳоят арзонай. тамоми россияда доставка доранд духтаро. дар москва ҷойгир шудагияи ҳамин магазиншон. магазин доранд дар москва. адресшаҳози дар рӯи экран менависам. хоҳен равен наздик бошен, аз пеш бубинен чӣ хел ҳастай. шарф доранд, обув доранд, куртаҳо чанд намудо доранд. тамоми намуди балшимерка, размери майда, чӣ хели форатон куртаҳош ҳастай. обувҳои ҳар хела доранд, шарфҳои фасон доранд, сатро доранд. духтаро муроҷиат кунен, дер накунен, тезтар размери мехостагитона харидорӣ кунен. доставкатон мекуна. ба ида як чизи навак мепӯшен, савоби ида. ё сатр гирен, ё обув гирен, ё куртаи хушрӯ бигирен. ҳамаш куртаҳои исломие ки ҳамаи ҷои одама маҳкам мекуна. ягон фигурара маълум намекуна. беҳад хушрӯвай. ман медонам ки подписчикои ма беҳтаринанд. барои ҳами барои шумо ира ма пешкаш кардам ки ида пешомади ид хостам ҳами магазина барои шумо монам. шуморам харидорӣ кунем бо нархи арзон, хело арзон. соҳиби ҳамахел шарфакҳои фасон шавен, соҳиби куртаҳои фасон шавен. духтаро дер накунен. силкаи каналшона мемонам, дароин обуна шавен, ҳамаи борошона тамошо кунен. анаиҷа субҳона тайёр кардестам. помидора майда реза мекунам. баъд 4 дона тухма гирифтам, гашнич, укроп, сир, камтар намак мекунем. намакша ба хоси дилтон мекунем. помидорам хел майда реза мекунем. дар сковородка равған камтар ҳамроҳ мекунем. баъд таф метиҳем. хел обуш камтар қоқ мешава, сурхак мешава помидор. аллакай маълумай дар навор чӣ хеле ки ҳаст. анами хел кунен, каме намак кунен. бениҳоят субҳонаи болаззат мешава. 4 дона тухма якҷоя мекунем. ба мисли омлет мешава духтаро. баъзеҳо колбаса ҳамроҳ мекунанд ё сосиска. ман ҳамроҳ накардам, манам хел оддӣ кардам. болош дами укробу гашнича ҳамроҳ мекунему тухма ҳамихел мерезем. тухме ки якҷоя кардагӣ будем, камтар сахтак мешава. баъд сира ҳамроҳ карда болоша мепӯшонем. хайма плитара куштам духтаро, барое ки сангаш дер хунук мешава. анам тайёр шуд. сирша ки дохтен тезда тайёр мешава. аллакай сир об мешава. бениҳоят болаззат меша. субҳона. як намуд хӯриш бо боимҷон барои шумо пешкаш мекунам. боимҷон, бодиринг, гашнич, укроп, чеснок, оливковое масло ё лимон аз ҳар душ якташ. баъд помидор. аввал ҳами боимҷонора пӯст мекунем. пӯст карда бо шакли дилхоҳ ҳамихел реза кунем. бо шакли дилхоҳ чӣ хеле ки шумода маъқулай.
баъд дар намакоб об гирифта намак меандозем, тар мекунем, барое ки талхи ҳами боимҷона мегира намакоб. баъд ба салфетка қоқ карда крахмал ва намак мекунем, дар алоби таспон жарид мекунем. бениҳоят боимҷонаш бамаза мешавад. баъд боқимондаи ҳами барои даруни ҳами хӯриш ҳамроҳ мекунем бодиринг, зеленуи ҳами гашниш, укроп, чеснока майда реза мекунем. Помидорро бо шакли дилхоҳ реза кунем, ҳамаша бо шакли мехостагитон. духтаро имина ранги ини маам нашава, мешава духтаро. ман ҳами шакла интихоб кардам. кукурузни крахмал ина ҳамроҳ кардам. ҳами кукурузни крахмал хрустяш мекунад духтаро, намакам ҳамроҳ кунед. баъд дар алоб таф медиҳем, жарид мекунем, сурхак шава. Сурхак ки шуд, аллакай хали хрустяш мешава. ҳами хӯришда бениҳоят болаззат мешава. дӯстони азиз, навор барои шумо маъқул шуда бошад, лайкро фаромӯш накунед. обуна шавен, кадоми обуна шудагӣ нестай. комментарияҳоро нависем, фикрҳои худтона. раҳмати калон барои навори пешина ки дастгирӣ карден. беҳтарин дастгирӣ буд. комментҳои бениҳоят хуб буд. ҳазор раҳмат барои лайкҳо, барои вақти худтона дареқ надошта навори маро нигоҳ карда дастгирӣ карден. ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи шумо подписчикои ман. барои Зайнабҷона суханҳои беҳтарин навистаи раҳмати калон духтаро. вай комментариҳои шуморо мехона, ай планшеташ медроя. як бори дига ҳамам хел вай дар дин ражденияш буд, ба хондаста буд, баъд мара гуфт додо дестиям, гуфт оча, гуфтам ҳо додо дестиям, хурсон шуда. вай комментҳоро мехона, видеоро нигоҳ мекуна, аммо видео дар ки худаш боша нигоҳ мекуна, мехона бо. раҳмати калон барои ҳамаи суханҳои беҳтаринтон. хӯришмонам тайёр шуд. хоҳиш кардем ки хӯриш боша, хӯрок боша, хеле субҳонаҳои ҳархела боша. дар навор бисёртар ширинӣ мепухтам. хайна барои шумо кӯшиш кардам ки хӯрокпазӣ, хӯриш тайёркунӣ барои шумо омода созам. баъд болошда охирон кунҷити сафед мепошем. ҳам ороишаш зебо мешавад, ҳам лаззатша дигар мекунад. ман фикр мекунам ки ҳами боимҷона хӯришош, ҳами хел жарид карданшам ҳама ба фикрам дӯст медора, ҳамада маъқула ҳами боимҷон. ба боимҷон миллионҳо салату хӯрокҳо тайёр карда мешавад. духтаро камтар распаковкаи продуктат. ин хали чӣ гирифтам, чиз даркория гуфтам нишонтиям. барои нами глазури тори торт, пирожни духтаро ирақати чӣ тайёр мекунанд? Ширқати тайёр мекунанд. На, ширқати тайёр мекунанд. бо якта шоколад дарунашда меандозӣ, меҷӯша, нами глазури ғавси хушрӯ мешава. ин туркияи фирмаи ами кентай дар болои торт, пирожни мекунед, ами хеле бамаза мешава. ин роҳи осоне ки любой одам ира тайёр карда метавонад. я таи гирифтам, хай разрихлитель доштам, бо ҳама вақт ҳастай мегирам. ба суперконти не хали печенье, не намо печенье гирифтам. баъд не хали курини казӣ гирифтам. ин 34 сомон будай ҳами қаш. ёша намедонам чанд буд, ба фикрам ҳами 10 сум буд, чанд сум буд. ибо вайша намедонам. суперконтикорам кузай чек мединем. не тари гудако толора наза бинан ай толо гирифтам. бай хали сир гирифтам. янтарни сир 15 сомон шудам қаш. баъд ин хали сир бо гирифтам 30 сомон шудай. шакари майда сафед барои пухту пазаи. бо дорум шакар ва калонтарай. баъд кукурузни бандел гирифтам. кетчуп, хали мехрем бисёр вақт шамбари ба маза, яъни шамбари дирол гирифтам. баъд сигушони молоко. духтарони сигушони молоко ба маза. зардолу гирифтем духтаро, ина зардолу пухтаира бинед чӣ хушрӯй. зардолу
баъд гелосам гирифтагӣ. Ина гелос килош 18 сум ям хеле гелос уже вақтш рафтестай бинен пучалаш дестай пухтай мавизак шудай. Гелос гирифтем. Баъд ҳандала. Ина духтаро ҳандала 5 суми ҳандала. $10 5 суми гирифтем. Арзон гирифтем. Ай меҳргон $10 гирифтем. Ҳайёша ай релакс гирифтем. Продуктора бисёр вақт ман ай релакс мехарам. Ай продуктоҳош нағз ай маъқулайма. салом алейкум дӯстони азизи ман. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. ҳакастон буромадиста тез омадистам. И дарахта бинед духтаро чихе хушрӯай. ҳавора бинем. И картинкара навор кардистам. аҷоиботи олам. дарахт ду цвет дора, сабзи розви. чӣ рафтестем духтаро? ботанический сад. имрӯз 1 июнай рӯзи кӯдакояй. кӯдакома ботанический сад бурдестам. мешинем иқа пикник мекунем. бо мерам нишонтон медиҳам. инами хел духтаро рафтестем. ҳозир мешинем ба нишон медиҳам. ҳамаша кӯчига па ягон чӣ мешуда боша. рӯзи 1 июн мо ҷа шиносоқати омадем. боғи ирам шудаги ҳозир номуш. тира бинед пури одамай. И паркои пеши озерада будку парки чиз центрда пури одам. гуфтам парки айнидам чӣ мешава. ҳамхали детски чизо мешава барои кӯдако. уҷа нарафтему иҷа омадем. иҷа пикник да зури бада ёхи природаш кӯдакода мефора. атмосфера хушугарм. духтаро ҳаво гарм мехушад. мо ай хона қамайда ҷудо овардем. намехел входшай читай дарозай майдак шахти входиш платный. ба фикрам ҷада пиштая мардак пул гирифтист. сику бинем. духтаро мо дуромадем. входиш взрослиёми калону 2 сомон, кӯдако 1 сомон. туй будай уҷада бо. мо бояд шиносомона ёвем дӯстони азиз. пури одам. خلاصه دخترها همقه کوفتیم 1 ساعت کوفتیم خدمون دیر کده بودیم با کوفتیم تا یافتیم شون که ای بفرگیره یک چی شدیم پیکنیک مونده همه هرچی پختگی چیزی که کسی بیاره هم خیلی آوردگی طبقه بود چند طبقه بود که حاضر نه همو شیشتیم سر میکنیم پیکنیک مونه همه کسا شیشتیم دیگه اگه خیلی خوراک جا نپختیم فقط چیز آوردگی بودیم کودکو قطعی شیشتیم در هوای تازه دخترها تمام شد پیکنیکمون خودمون بر وقت هستیم بسیاری بدیم شناساقتی شتگی بدیم کودکو قطعی بسیاری بود دیگه خیلی کودکای هر کسا نشان دادم ممکن نیست در نوار خیلی گلاکای خوش رو مده میگل بسیاری بود محکولایده بعد خلاصه بر وقتر خستیم گفتیم میریم باور میکنید میقه آدم بسیاره به حد آدم بسیار امی رفتیستیان و زیاد کچخیلی ایدای ایدی کودکان چه باور میکنین تماشا بینونی عزیز همیقه آدم بسیار شتگیان همه سمینی اومدگی همیجا پیکنیک دارن کودکاشون قطعی هم سینفو طلبه خیلی که طلبه که باید خطی خیش تاورو بسیاری اومدگیان ما هم شیشتیم خیلی دم گرفتیم کودکا مهم خرسان شوا گفتم و همین خاطر اومدیم نمی چه خوش رو اینه که همین بازی باغ ایرام شده اینجا به حد خوش رو که با تازگی شهروندو باید رعایت کردن تازگی را چیزای خوردگیشون نپرتیان نکیم تازه هم اینجا خوش رو بود اومدگی مودا این هم خیلی دوستانی عزیز اونجا رو هم بینیم پوری آدم اینجاش نمیدونم اسمش چی بود
زنده هستم ندانم زنده هستی به من در کجا باشم گردم به نزدی تو دوشنبه امروز و فردایم در کجا باشم گردم